Ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 15 апрели соли 2023 ва ман қарор дорам дар ноҳияи Қабодиён дар як боғи Акай Ҳақбердӣ. Акай Ҳақбердӣ, шумо ҳамда 40 та писта харидагӣ будед, а? 40 та харида будед. Пистаотон гирифтан? Гирифтан, а? Ман ҳозир якта ман пистаи шумо тамошо кунам. Мана ин писта гӯш кунед, Акай Ҳақбердӣ иҷа биед. Мана ин пистаи шумо гирифтааст. Мана инҷа ҷои пайвандаш, мана буромадагӣ. Шумо анакун ин баргоя канда, ин баргоя канда. Анами як ваҷаб 20 сантиметр монда мебуред. Ҳамдиёрони азиз, кадоми пистаош ҳамихи бар кардагӣ аст. Як ваҷаб монда, яъне 20 сантиметр монда болашо бурдан. Ин худаш ҳам 20 сантиметр мондагӣ будааст, оли бод буридан дар кор. Шумо мана фаҳмидед? Ва дар ҳар як ҷое ки инҷа ҷои шумо санглох аст, тезтар об мемонед, ҷое ки сероб аст 18-20 рӯзда як бор об мемонанд. Рафтем дигар пистатонро бинем. Мана инашам гирифтааст. Мана тоза кунед, камтар такашро. Такашро тоза кунед. Хокашро тоза кунед. Хокашро тоза кунед. Ана инҷа писта гирифтааст, ана аз пайванд. Пайванд гирифта, ана. Ана ваяша мерем. Ваяш нагирифта чи? Ваяш гирифтагӣ ҳай. Бале, пайванд гирифтааст, ака. Ина пайванди, мана пайванд гирифтагӣ, пайванд буромадагӣ. Ина ана ҳаминҷа мебуред, ака. Майнаш? Аз ҳаминҷа мебуред, мепартоед. Мерем. Ман инаш барг накардааст, лекин ман шикастам болоашро сабз мебошад. Сабз, а? Ина болоаш сабз мебошад, мана. Ман шикастам болоаш сабз мебошад. Худо хоҳад инам мегирад. О то моҳима як шуда мешавад. ана ҳамино кайда ҳуй кардан? Вая ҳуй кунед ҳозир. ҳамша бирӯз клёнкаҳошона ҳуй кунед, партоед аллакай. Ина бинед чӣ хушро гирифтагӣ. О, ина бинед. Мана ин пайванд. Ина бинед аллакай чӣ қадар гирифтагӣ. Ана ин об додаи накам. Ана. Инашам пайванд аст. Мана ин ҷои пайванд. Ҷои пайванд гирифтааст. Болашро бурида партоя. Ана вай. Ҳамаш гирифтааст, ку? Ҳамаш гирифтааст. Мана ин клёнка кушоед. Мана ин клёнкаротон ҳатман ин клёнка кушоедтон. Клёнкае ки пайванд кардагӣ, клёнка кушодед. Кушоед ин клёнка. Ин клёнка ҳатман кушодам дар кор. Боз инашам гирифтааст. Пайвандаш гирифтааст, мана. Ана барга кардааст, ана барга кардааст. Барга ки сурха кардааст, ана орборин бар кардааст. Ин гирифтагааст, мана баргаш. Мана барг, мана. Иса? Оҳа, мана ин пайванд гирифтаг. Инҷа ҳатман кушоедтон. Кушо пайвандро кушо. Наҷом бида кушо, наҷом. Ана, инашам мебинем. Инаш ҷои пайванд. Ҳа, марҳамат, мана. Мана пайванд гирифтагӣ. ҳама пистаотон гирифтааст. ҳамаш. Агар дар дарони ҳами 40 та, агар 2-3 та, ман инаш ҳоли нашудааст. Ман инаш худо хоҳад кушода мешавад инам. Ҳа, худо хоҳад инашам кушода мешавад. Ман ҳамин дар мобайни 40 та, мумкин 4 та, 5 та. Не ҳоли доронатие. ин худо хоҳад аямҷа барг накард, агар баъд ин барг наканед озрашта, ин ки барг кард бад меканем. Барг накардин, инҷа пайванд мекунем. Барг надорад, барги дигаша накан. Кадомиш пайванд ман ҳамихи барг надорад, болоша ҳоли накан. Барг ки кард бад меканем. Барои ки барг ки пайванд кушода нашуд, мо инҷа пайванд мекунем. Ана ҳамдиёрони азиз, ҳозир ман гирифтам. Ин нок дар Қабодиён нок бениҳоят бисёр баста аст имсол. Бинед ҳамдиёрони азиз, хунук назадааст. Ин чӣ хеле нок аст, ака? Месни ба маза? Дароз мешавад, расийский дароз. Сурхи дароз мешавад. Сурх мешавад? Сурхи дароз ки шуд, ин бениҳоят нокҳои нағз будааст дар Қабодиён. ҳамдиёрони азиз, мерем дигар ҷо. Мана ҳозир наворро ман дар ин ҷо тамом мекунам. Оиди пистаҳои Акай Муқсидин ман наворро тамом мекунам. Ака пистаотон 80-90% гирифтагӣ барои ҳамаи бемалол гаштан гиред. Дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва Боғ бошед.